لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. блоги имрӯзара аз ҳамин хати ки аз ютуб ба мо омад аз ҳамин сар мекунем. тамошобинони азиз, 1 сентябрда ма 4000 соати каналма буд кардам, заявка рӯӣ кардам, заявкара нағз қабул кардану монетизатсияи каналам гирён шуд. баъдан 3 октябрда а ютуб ман мода смс омад, гуфт ки коди шуморо мо рӯӣ кардагием, 3 ҳафтада мерасада шумо. вақте ки $10 мешда ютуб ма михел кода рӯӣ мекардай мода. то 3 ноябра нигоҳ кардем, коди мо наёмад. вақте Google AdSense медуромадем, мегуфт ки адрестона вай кунен, подтвердид адрес, мегӯҳам хали менависта, гӯхи ҳарфои сирх қатӣ. баъдан ма чанд касоро пурсидим чӣ бай хали менависа, коди ма я мо шудина наёмад, чӣ ко кунам айра. баъд гуфтанд ки ай сари нав шумо заявка рӯӣ куне, ягон чиза хато кардагии шумо ҳамунҷада. баъдан мо 6 ноябр ай сари нав заявка рӯӣ кардем. рӯзи 10 ма аму кода гирифтам, хат омад ба мо расид. вақте ки ма дарс гуфтам бурам кӯдака бигирам, ай дарс биёрам, баъд ами падезода я шикоя ҳастанд ко дури ҳамора дидем ки омадагия хадмон. ӯ якм рӯӣ кардагида ҳам поштара мерафтем, хабар мегирифтем, ҳам падеза медидем, омадагӣ набуд. охи ами хадмон 1 моҳда наёмада. вақте ки дуюмбора рӯӣ кардем заявкара, даравда омад хадмон. ма ами 6-умда ина рӯӣ кардем, 10-умда ма хата гирифтам, ба мора омад расид. одамое ки вақти худшона дар мо дариқ надошта ба мо маслиҳат додан, гуфтанд дуюмбора заявка рӯӣ кунед, кодтон меоя, зиқ нашавед. раҳмати калон аз ҳаматон миннатдорам. агар не ма ба фирсатдум кае ки код биёя, наёмад. хайди дуюмбора заявкада 1-4 рӯзда бигем омадаг, расидамо. вақте канали ютубам ки пеш мебурдум, бисёр чизора намедонистам. бисёр одам омада ёрдам додам, фаҳмондан чизое ки намедонистам. раҳмати калон аз ҳамат миннатдорам ки ҳозир боша хела ютуба ёд гирифтагиам, чӣ хел кор карданша, монтаж карданам хела ёд гирифтам. аввал духтарчам монтаж мекард, бисёр корша бигем ёд гирифтам. дӯстони азиз, раҳмати калон. баъдан чӣ гуфтанем, тамошобинони азиз, аз шумо ҳам миннатдорам ки канали мо да подписатсия мекунен, видеои моро тамошо мекунен, вақти худтона дариқ надошта дастгирӣ мекунен мора. ҳазор раҳмати калон. аз ҳамагит миннатдорам. худованд аз ҳамагӣ шумо розӣ боша. дар инҷа боша тамошобинони азиз, манту мекунем. ма пиёза калон калон резаш мекунам, баъдан кафгир қатӣ майдашон мекунем. намихел карда пиёза реза карда шидем, сар мекунем гӯшта майда кардана. гӯшта ма дар магазин мондум, реза карданаш осон мешад. дӯстони азиз, ҳама чизамона майда кардем, меандозем намак, мурч, камтар зира, роған, хушрӯ аралаш мекунем, сар мекунем зуволара туна карданша. мантуро барои обед тайёр кардистем. дӯстони азиз, имрӯза хӯрокмон дар обед манту самбуса мешавад. влога то охирша тамошо кунед. дар давоми влог музика мемонам, ба шумо тамошои ба фароғатро хоҳонам.